падар дорам. мо ду ака ду бародарем хонаи мероси падар дорем. Амакҳоям ҳамо хонаи падари моро гирифта моро аз хона рондаанд. падарам ҳакимов Улфатулло Раҷабов соли 1 майи соли 1968 дар гвардияи миллӣ кор ва фаъолият мекард. баъд аз сар додани ҷанги шаҳрвандӣ аз тарафи душманони миллат дар таърихи 13 моҳи 10 1993 ба қатл расонидан. ҳамо хонаи мероси падарам мебошад. ман баъд аз вафоти падарам модарамро аз хона рондаанд, амакҳоям ва бибиам. модарам ки маҷбур шуда буд ки ба шавҳар барояд. 2 сол баъди падарам ба шавҳар баромадааст модарам то 2008 сол дар қайди ҷамъияти деҳотии Ҳисор диҳаи Ӯзбекистон дар қайди хонаи мероси падарам буд. ба мо аз Райсавет пули Сағирапулӣ медоданд. модарам 2008 аз қайд баровардам. ман худам Сардори Хоҷагӣ дар китоби ҷамоат гузаштам. амакҳоям бошад. имрӯз баъд аз вафоти бобоям аз 2008 хусумати амакҳоям оҳиста оҳиста сар шуд. бобоям ки буд, амакҳоям ба мо даст намерасондам. ман дар Федератсияи Россия будам. амакҳоям аввалин маротиба ба ҷамоат нависонданд, гуфтанд ки аз пеши худ ҳакималӣ Сардори Хоҷагӣ шудааст ва хонаи бобояшро дар номи худаш гузаронидааст. мақомоти ҷамъияти деҳотии Ҳисор ба гапи амакҳоям ғайриқонунӣ кор карда бошанд. ҳамаро чорабинӣ карда, чорабинӣ қонун карданд. диданд дар асоси қонун хона баъд аз вафоти падарам 93 сол ба номи модарам гузашт. аз 2008 ман ҳамчун Сардори Хоҷагӣ китоби ҷамоат мебошам. тамоми ҳуҷҷатҳои сохтакорӣ кардааст. амакам замини падари ман масоҳаташ 08 сотиқ, дар ҳуҷҷати амакам бошад 09 сотиқ ва имзои бобоям нест. ба номи бобоям амакам Ҳакимов Ибодулло ҳуҷҷат кардааст 09 сотиқ ва дар қарорашам 09 сотиқ, зери сохтмон 01 сотиқ ва дар асл замини падари ман 08 га заминро ташкил медиҳад. ман аз Федератсияи Россия соли 2015 баргаштам. хонаи мероси падарам буд. гирифта ҳуҷҷатгузорӣ кардам. соли 2015 сертификат техпаспорт кардам. агар модуме ки хонаи бобоям мешуд, амакҳоям тааллуқ медошт, ба ман ҳуҷҷати қонуниро намедоданд. айни ҳол дар хонаи амакам аз ҳамин 5 амакҳоям як амакам Ҳакимов Хайриддин гапи ҳақро мегӯяд, лекин инҳо амакҳоям намехоҳанд. мехоҳанд ки мақсад ҳамин ки хонаро гиранд, тамоми ҳуҷҷатҳои сохтакориашон қатъи моро аз хона пеш карда гиранд. мо ҳарчанде ки рафтем даромадем он хона, амакҳоям Ҳакимов Ибод ва бо як амаам Ҳакимов Робия аз ноҳияи Рӯдакӣ омада кӯчи бори маро баҳори гузаштагӣ буд, 1 сол мешавад, гирифта дар майдон парпуртаанд. ман хоҳиш дорам ки дар асоси қонун ва дар ҳамин доираи қонун бинам, лекин тамоми муроҷиате ки ман кардам ба прокуратура, суди олӣ, лекин дар асоси қонун надидам. барое ки хонаи мероси падари ман мебошад. мо ду ятим сағира, мо дар ҳамоҷа калон жегем. налоги замин, ҳамо 8 сотиқ замини ҳамон падармона, ҳамон налоги заминша квитансия ҷа қонунӣ. ман ҳамон налоги замина ҳарсолаша ман худам супоридагим квитансияш ҳастай. мо ду бародар дар ҳамоҷа калон жегем. мо мехоҳем ки ҳамон хонаи мероси падарамонро дар асоси қонун ҳуҷҷатҳоро бинам ва ба мо баргардонад.